Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Ин субҳи саҳар берун ҳаво камтар гирифтагӣ ҳастай, не ки хунук камтар гӯем ҳаво. Ва чӣ хеле ки ди нагуфтам, ман имрӯз мехоҳам каме уборка кардан, хонаҳои ҷамъгир кардан. Саҳар кати Нилуфар садик рафтак ва саҳари рӯз кати рости гап ман уборка накардам. Соат аллакай як шудестай гӯем. Барои он ки ҳаво беҳад хунук буд, сиёвуш хоб буд то соатҳои 10-11. Ва баъд гуфтам ки биёин тараш баъди обед уборкая сар кунем. Ва ҳозир соат якшудагӣ ҳастай, чӣ хеле ки гуфтам уборкая сар мекунем. Мехоҳам ҳамаша сиёмка кардан, то ки барои шумо мотиватсия шаванд, шумо низ ҳавасманд шавед уборка карданда, барое ки баҳор шудагӣ ҳасте, аллакай намехоҳӣ якҷода шиштан, мехоҳӣ ягон кор кардан, ягон чӣ кардан, уборка кардан ва дигару дигар гӯем. Ҳана михол дӯстони азиз рафтем, сар мекунем, кор беҳад бисёр ҳастай. Бовар кунед дӯстони азиз, шаб соати намедонам чанд буд, борон сар кард, соат 7 буд, 8 буд. То субҳи саҳар, то ҳамин саҳар соат 7 буд, чанд буд гӯем, берун борон ки берун ҳаво беҳад хушрӯ. Куҷо мебурӣ хунука инҷа? Не, ман ин болои усталчаш биро ба тамошо кун. Биро тамошо кун ба. Ана мехел беҳад борон бисёр задак берун. Шаби дароз гӯем. Ва ман ҳозир либосая мегирам, либос офтоб мекунам, саҳри либос мондагӣ будам.
дӯстони азизу гиромӣ, рости гап ман нав гӯем корро карда шудам. Соат 9 шуда, нав ва нав инои ҳамаашро гӯем тоза карда биромадам. Кӯдакои дастурошона шуштаму ва ҷогада мондумшона ки то ки хоб раванд. Ва имрӯз бо пирог кардаги будам мултивар када, пироги бисквитни очамшон вайрӯз пирог овардан, кӯдако ба мазза гуфта хӯрдан ва дина гӯем. Ва имрӯз хостам якта пироги бисквитни пазам рости гап хеле шуд ки мултиваркада накардам. Ва бинед аллакай бисёр вақт мултиварка мондагӣ нест, барои ҳамин гирдаш хушрӯ дам нашуда, фақат мобайнаш дами хушрӯ шудагӣ. Хай ҳозир мегирам, ина чапа мекунам, завтрак да мехӯранд кӯдако. Уман гӯем кору бора кардам тамом. Ва столи ки инҷода буд вай гирифтам. Рости гап умуман истифода намебарем, ша ҳама хел истода ҷоя гӯем заинда кадеста. Барои ҳамин гуфтам гирифтам балкон бурдум мондум ша. Ҳоли балконма уборка кардан дар кор, баъд ягонҷода мемонам. Шуҷи дастархонам мондам ки то ки шавҳарам оз мебиён ожин мекунанд. Ҳанам хел рӯзи мо гузашт гӯем. Намедонам чӣ хел сёмка кардам, чӣ сёмка кардам. Телефон саҳар аёдам биромада заряд монумша. Зарядаш кам. Як бор сёмка кардам, зарядаш тамом шуд, боз то заряд мондам ки хеле корома кардам. Ман пага кору бор нақшаҳо бисёр ҳастанд. Тӯҳфаҳои пага насиб иншоалло бурда супориданӣ ҳастем. Ва ҳанаме хел хайр дӯстони азизу гиромӣ, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. Ҳамеша худатона эҳтиёт кунед.